башида ба ҷашни 31-уми солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи восеъ дар шаҳраки Улбуг нахустин дар ноҳия бинои 6 ошона мавриди истифода қарор дода шуд. 4 ошонаи бино манзилҳои истиқоматӣ мебошанд, 7 оила бо манзили истиқоматӣ таъмин мешаванд. ошёна якум ва дуюм маҷмӯаи хизматрасонӣ буда дар навбати аввал барои 6 нафар ҷойҳои корӣ муҳайё намуданд. акнун дар ноҳияи восеъ сокинон имкон доранд аз мағозаи намояндагии палитра дар восеъ аз ҳамин марказ зардевориҳо ва қандилҳои маъқул ва писандидаашонро пайдо намоянд. навгони беҳтарин дар ноҳияи мо хеле шод ҳастем ки ин иншоот дар ноҳияи мо кушода шуд ва мо метавонем ки аз ноҳияи худамон берун баромада истеҳсол яъне маҳсулотро гирифта дар хонаҳои худ истифода барем. беҳтарин иншоот дар ноҳияи мо кушода додан барои мо миннатдор ҳастем, аз ҳама аз пешвои муаззам миннатдор ҳастем ки ин хел иншоотҳоро дар ноҳияи мо кушодаанд. дар маросими расман кушодашавии бинои мазкур раиси ноҳияи восеъ аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ба оилаи Азимовҳо барои сохтмони чунин иншооти замонавӣ изҳори миннатдорӣ баён карданд. дар доираи корҳои созандагӣ ба истиқболи ҷашни 31-уми солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ин рӯз дар деҳоти Гулистон дар деҳаи Файзобод корхонаи хурди дузандагӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар ин коргоҳ 8 нафар занону духтарони деҳот ба шуғли дузандагӣ ҷалб карда шуданд. дар ошонаи якуми бинои мазкур ки маҳсулотҳои ниёзи мардумро пешниҳоди сокинон мегардонад таъкид карда шуд ки молу маҳсулотҳои сифати хубро пешкаши истеъмолкунандагон намоянд. бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳудуди ҷамъияти деҳоти Гулистон сохтмон 60 иншоот ба нақша гирифта шудааст ки аз онҳо 8 ба истифода дода шуд. аз ҷумла имрӯз мо 2 иншоот 2 маркази хизматрасонӣ ба истифода дода мешавем ва сохтмони 9 иншоот дигараш дар арфаи анҷомёбист. то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мо кӯшиш мекунем ки ҳамаи иншоотҳои ба нақша гирифташударо ба истифода қарор диҳем. дар деҳоти Гулистон ҳамчунин дар деҳаи Меҳробод сокинон шоҳиди мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани дорухонаи бойторӣ гардиданд. дорухонаи нав дар самти рушди соҳаи чорводорӣ ба деҳотиён имкониятҳои навро фароҳам овардааст. дар ошонаи дуюми ин бино сехи хурди ҳунарҳои мардумӣ кушода шудааст. 3 нафар занони деҳот соҳиби ҷойи корӣ доимӣ гардиданд.